ба дунболи Серхио Агюэро Габриэл Жезус низ ба Барселона омада нест. Салом ҳаводорони Барселона ва иштиёқмандони трансферҳои болохонадор. Агар мехоҳед дар ин бора бидонед, пас ду гӯши худро чунончи мегӯям хурмача карда гӯш кунед ки мо дар ин бора чӣ мегӯем. Мо бошем ғайр аз овозаи омадани Жезус бо дар бораи эҳтимолияти омадани Стерлинг, Делик, Пелегрини ва ҳатто Рияд Маҳрез ва Гюндаган ба Барселона хоҳем гуфт. Дигар як дам ҳама корҳоиро яксон монеду ки давомаш хеле аҷиб аст. Мунтахабҳои Туркия ва Италия масъулияти хеле калонро дар уҳда доранд. Евро 2020 маҳз бо рақобати мунтахабҳо оғоз мегардаду таваҷҷӯҳи тамоми олами футбол ба онҳо мешавад. Туркия метавонад ба дилхо мунтахаб проблема созад, аммо ба ҳар ҳол фаворит Италия асту ман ба ғалабаи ин мунтахаб дар 1x 10,000 рубл ставка мекунам. Барои шавқовартар шудани рақобатҳо метавонед шумо аз хизматрасониҳои 1x истифода карда дар аввалин пардохт бо промокоди Гаиров то 1140 сомонӣ ба даст доред. Маълумоти бештар дар коментария. Барселона ба дунболи Серхио Агюэро боз як бозингари дигари Ман Сити Габриэл Жезусро ба Каталония оварда нест. Гуфта мешавад ки Жезус дар Сити ба бозингари эҳтиётӣ табдил ёфтааст ва худаш низ зидди иваз кардани даста нест, зеро вақти зиёдӣ бозӣ мехоҳад. Рости намедонам ки дар пасманзари омадомади Мемфис Депай ин хабар то куҷо ҳақиқат дорад. Ҳарчанд мавқеи бозингаронаш фарқ мекунад, лекин чунончи мегӯянд то шамол нашавад дарахт намеҷунбад. Шамолҳои Каталония бошад аллакай ду бозингари шаҳрионро бе ягон тину танга бурд. Айни замон қимати Жезус дар бозори трансферӣ 60 миллион евро арзиш дорад, аммо ҳоло ёфтани ҳамин миқдор пул низ ба Лапорта хеле мушкил аст. Вале аҷиб аст ки агар Жезус ба Барса биёяд, то куҷо бозингари ҳайати аввалия буда метавонад. Гап сари ин ки дар ин мавқеъ Барса ба миқдори кифоя бозингар дорад ва оё маслаи истифодаи Жезус барои Куман дардисар намешавад. Вале ҳанӯз нав равзанаи трансферӣ кушода шуду Барса имкони фурӯхтани Гризман ё Дембелеро дорад. Ҳамин як овозаи омадани Хари Кейн ба Ман Сити таоми дастаро ба шӯр овард. Кор то ҷое расидааст ки ними ҳайати Ман Сити аллакай барои худ ҷои кори нав мекобанд. Ин чӣ бало Кейн шуд ки мисли як бомба таоми Ман Ситиро титупит кард. Ҳар рӯз хабари рафтани ин ё он бозингар аз Ман Сити ба гӯш мерасад. Ё ҳамин бачаҳо баъди бебарорӣ дар Лигаи Чемпионот дигар майли истодан дар Англияро надоранд. Ба якбораги агентҳои бозингарони Сити Рияд Маҳрез ва Илкай Гюндаган ба Барселона ҷиҳати гузариши мизоҷони худ муроҷиат карданд. Диарио Спорт менависад ки муроҷиати онҳо ба омадани Хари Кейн ба дастаи шаҳриён бастагӣ дорад. Алон Барселона ҷавоби ҳардуро надодааст, аммо дар гумон аст ки ҳарду ин бачаҳо ба Барселона лозим шаванд. Аммо дар ин гирӯдор як чиро нафаҳмидам. Чаро Барселона? Ё баъди гузариши Агюэро ва овозаи гузариши Жезус ин бачаҳо Барсаро ба Ман Сити 2 табдил доданиянд. Ё шояд аввал Гвардиола бачаҳои даркориро ба Барса мегузаронаду баъд худаш гуфти он гапо секин ба Барса мегузарад. Нафаҳмидам ростӣ. Агар шумо чизе фаҳмида бошед, нависед ки ман низ фаҳмам. Баъд аз оне ки Вейналдум номардонан ба ПСЖ гузашт, Барселона дар ҷустуҷӯи бозингар дар ин мавқеъ афтудааст. Роҳбарияти Барса дар ин масъала ба бозори Италия ворид шуданд. Гӯё дар ин ҷо бозингарон арзон бошанд. Лоренсо Пелегрини таҳти назорати Барса қарор дорад ва метавонад ки ин тобистон Рими гармро ба Барселонаи камтар салқинтар иваз кунад. Барселона метавонад аз ҳамон усули деринаи худ яъне иваз кардани як бозингар ба бозингари дигар истифода кунад. Аммо ҷониби Рома ҳанӯз гапи худро дар ин масъала нагуфтааст ва ҳам маълум нест ки Барса киро барои иваз ба Пелегрини ба Рома пешниҳод мекунад. Яъне ҳанӯз маълум нест ки қурбонии навбатӣ кӣ хоҳад буд. Шартномаи Пелегрини бо клуби пойтахти Италия соли дигар ба анҷом мерасад ва Барселона имкони бо нархи арзонтар метавонад ки ӯро ба даст дорад. Арзонтар гуфта ман нархи сабзиро дар бозорҳои Душанбе дар назар надорам. Албатта пули трансфери Пелегрини чанд тонна сабзӣ мешавад, аммо илlat ин аст ки Барселона барои амалӣ кардани трансферҳои бузург пул надорад. Гуфти Игнат Петрович, вот в чём беда. Дар дунёи имрӯза ҳатто як лайк метавонад як олам маънӣ дошта бошад. Як лайк метавонад нисфи оламро чапаву роста кунад ва ҳам метавонад як футболбозро аз ин даста ба ин даста обарад. Акнун шарҳ медиҳам ки чӣ гуфтан мехоҳам. Матиос Делик зери хабари гузариши эҳтимолии худ ба Барселона лайк монда ба қавле як қиёматро барпо кард. Расонаҳо баъди ин аз он мегӯянд ки ин лайк ишора ба рафтани ӯ ба Барселона аст.
аслан хабари гузариши ӯ ба дастаи катонии ҳафтаи пеш расонавӣ шуда буд ва акнун боз хабари нав. Албатта трансфери ӯ метавонад як гузариши хеле ҷиддӣ дар равзанаи тобистона бошад. Аммо дар ҳамин ҳоли бепулии Лапорта харидории ӯ кори саҳлу сода нест. Аз сӯи дигар Барселона хатти муҳофизати худро қариб ки аз бозингарони лозима пур накардааст, вале он чизеро ки Лапорта ҳукуман сари як пиёла чой мавриди суҳбат қарор медиҳад, мо шумо намедонем ва омадани делиг низ шояд дар ҳамин суҳбатҳои дутанӣ мавриди гуфтугӯ қарор бигирад. Шумо чӣ андеша доред дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Хоб бовар кунед, хо не Барса мехоҳад Раҳим Стерлингро аз Ман Сити биёрад. Ба фикрам баъди шунидани ин хабар шумо дар андешаи онед ки ё ҳамин шайх Мансур девона шудааст ё Лапорта. Ба назар чунин мерасад ки дигар дар дунё даста намонда бошад ки Барса аз он бозингар бихарад ва дастае намонда бошад ки бозингарони Сити ба он гузаранд. Акнун агар ҷиддитар ба ин масъала назар кунем, худи Раҳим Стерлинг аз ҳолати доштааш дар Сити розӣ нест ва тобистони имсол дастаро тарк карда нест. Ба намозадгари Сити албатта дар Англия хоҳишмандон зиёданд, аммо ӯ барои рафтан аз Премер-лигаи Англия ҳам зид нест. Ростӣ бозингарони англиз хело ба мушкилӣ дар футболи Испания мутобиқ мешаванд ва барои ҳамин каман дар кам англисоро мебинем ки дар Испания бозӣ кунанд. Аслан онҳо бо назардошти он ки Премер-лигаи Англияро чемпионати хурди ҷаҳон мегӯянд, майли дар дигар ҷо бозӣ кардан надорад. Аммо ба ҳар ҳол, вале шумо як бор ба он рӯйхате ки мо дар боло гуфтем нигоҳ кунед. Марес, Пелегрини, Гюндаган ки дар ҳамин мавқеъ бозӣ мекунанд ва навбати гузариш ба Барса мебошанд. Ва боз дар Барса як казарма нимувзадгари дигар бекор гаштанд ки қариб як дастаи дигарро ташкил мекунанд. Хуб, мо ба кори Лапорта ҳукуман дахолат намекунем. Барои мо дӯстдорони Барса танҳо ғалаба лозим аст. Гуфти бобои ғулум илоирам Лапорта худаш дар дарвоза истаду, Куман дар ҳуҷум ва Месси тренерашон. Агар Барса бо ҳамин ҳаят Ла Лига ва Лигаи Чемпионҳоро гирад, мо розӣ. Ана он хабарҳое ки то ҷои имкон ба шумо расонидем. Агар як лайк поёни он монед, нур болои нур намонед ҳам барои тоқати тамошо сипос. Лекин наход шумо чена ҳамин делик нашавед ки як лайкро дареқ доред. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.